Салому алейкум, бародарон. Имрӯза навори мо яъне видеои самолёт буд. Самолёт парвоз ба яъне яъне парвози ба яъне самолёт. Хаб ки бошад ин мо мебинем ба яъне самолёта. Хоб ки бошад мо самолёт ба яъне дидем. Вақти боша парвоз мекунем. Хайр мо дидем самолёт ба яъне рафтем. Хоб рафтем. Хоб паридем. Вақти боша мепарем. Хоб харидем. Яъне колесошо ҷамъ мекунем. Ёлеҷа колесошо ҷамъ мекунем. Автоматики. Яъне боло хистан дар кор. Ҳамон зинақа бошен, ба ҳамон зинақа бояд рафтан дар кор. Ба ҳамон зинақа рафтан дар кор, дар ҳамон ҷода яъне парашютати одаморо омрихта рафтан дар кор. Ба ҳамон ҷо будан дар кор, дар ҳамон ҷо одаморо мепарсем насиб бошад. рафтем. Он қадаре намондааст, наздик монд. хоб кантария боло хестан дар кор. хоб яъне ҳаминҷо аз одаморо ҳуй метен дар болои ҳамин ҷода. ҳуй додем одаморо, яъне одамо кардан парашютати. хоб хоб ба сӯи пеш. дар ин ҷо видеои мо яъне ба охир мерасад. одаморо партохтем. то видеои мо дар канали худо бошед. ҳатман обуна шавед. Лайкро фаромӯш накунед. Лайкро ҳатман бишақед.